бекор шудам, телефонро бардошта натонистам. Ай дасти одама безор шудам. Хайрият як дамак дами хуш дадам. Уф, ҳами одам ки бовар кун, сару каловата гум мекунӣ. Э ҷонум дамиде одам нест хайрияте. Одам ин ҳами хизанзанак. Кадоми бо омаде? Майли ҷоне, ба занг мезанам, та исто кани. Э бача! Э дӯстмурод? Э апай Гулбиби шумое? Ҳа, ману би. Э ассалому алайкум. Ва алайкум, ва алайкум. Биё дӯстмуродҷон. Худути? Хуб, ма даромадам инҷа дидам, гуфтам ҳамин апай Гулбиби бошам. Чанд сол пеш дар театр дида будам шуморо, дар дари магазин дидам, ҳайрон шудам. Магазин кушодам. Ин магазини худтона? Қандотона бизанед, қандотона бизанед. Айнан шумо актёру актрисо ин хеле корро мекунед, қандотона бизанед. Чӣ омадед? Ягон чи дар кор буд? Ман рости гап Россия рафтестам апа. Коркунӣ? Коркунӣ барам, гуфтам либосҳоро дидам тиниктар. Инҷа дидам либосҳои зимистона хеле суратҳош зади, гуфтам бидонам ки ака хеле одами худӣ апа. Пулам ки камтар буд, гуфтам ака майда майда бо ягон ҷой. Чанд пул дорӣ? Охи кам апа. Хай ту гап зан охи, нако ту апат. Мо ҳами хезанам бошем. Ома фарқ дорем. Инҷа ба диданам қимати ҳаст ки ба фикри маълум. Хай ту гап зан охи. Ман 1000 сум дорам, 1000 сум дорам. 1000 сум? Дӯстмурод инҷа биё. Рости гап ин мағозаи худум нест. Ин мағозаи як додараю ман кам-кам ёрдам мекунам. 10,000 сум ту 2 парию 3 пари мехарӣ. Ҳамин тори сару то нуки пота ҳама чи ҳаст. Чӣ? Ана тахфиф шудагӣ. Инҷа буд тахфифа? Ҳама чи 150 сомон. Чӣ? Не тахфиф, бомба, аксия, аксия. Ин ҳами 150? Ҳами 150. Курткаҳоям 150. Ин куртка? Ҳама чизе ки мехоҳӣ, эй, аксия, аксияи бомба, бомба. Ман бовар намекунам, ин ҳамиам. Ҳамеша 150 сомон аст. Ой, гуфтум ку, дӯст. Ҳам брюка? Ҳамин брюкам 150. Курткаям 150. Ҳоли ман ним футболкатам 150. Ина ина ина. Апа ина куртка ки дар тани ман 150 сомон аст. 150 сомон. Ина курткаш чи? Инам 150 сомон. Ана иш чи? Ҳамаш 150. Апа, ин ҳамём. Ҳамин гардандоракон 150 сомон аст. Бале, гуфтум ку 150 дӯстмурод. Не ки ту гаран кардӣ. Ҳамин рӯзи дароз худум дастаи одама сардард шудум. Ман гуфтум ку тахфифи калон, бомба. Марҳама, тахфифи калон дар мағозаи Далерсиё. Аз 190 сомон ба 150 сомон фуровардем. Ҳама чизҳои дилхоҳатонро аз мағозаи Далерсиё меёбед. Суроғаи мо 33 микрорайон назди гӯштфурӯшҳо. Марҳамат.